ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад видеои мо аз бозори Корвон. Боз ҳам аз тарафи пажарка 012 якум ряд. чӣ тавре ки медонед, якум ряд и ряди фурӯши паплину, ламиражу дигар материалҳо ҳастад. ряди оптовишай метавонед биёед бо аз наздик як маротиба бинед. марҳамат, анамин доингое ки ҳозир мебинед, ино ҳамашон сангои дождик доинган, материалҳои мулоими хушрӯ паплини доинг. сангои дождик доранд ва нархошон 110 сомон, 110 сомонай. марҳамат, нависед, бо пратар ман мефаҳмонам. дар бисёр наворҳо шумо менависед ки рақами анами дукони амин савдогара гап занед, мисол ё ин ки рақамҳои телефоншон намонед. дӯстони азиз, агар видеои як рӯз пеш ё ин ки чанд вақт пеш бо либосо будам, хема ба навор гирифта будам, рақамҳои савдогар хичон мондагӣ буд дар рӯи экран. ҳатто амин рақами контейнершонам буд. шахсоне ки мисол розӣ ҳастанд, савдогароне ки розӣ ҳастанд ки ҷошона мо рақами дуконшона гап занем ё ин ки рақамҳои телефоншона монем, ман мемонам дар видео, вале бисёриҳо хичон розӣ нестанд. барои ҳавай ҳар видеое ки ман мекунам, ҳамун бозора, мисол ҳамун дарвозаша гап мезанам, рядша гап мезанам, фақат барои шумо мемонад ки як ряда омада кобед. барои ҳамон бовар мекунам ки дар як ряд шумо осона ёфтани ҳамин чизо. пеш мисол ягон чи дар кор мешид, як бозори калон чанд дарвозае дошта боша, дуромада мисол мекофтем. ҳозир ки хеле имконият ҳастае ки мисол як ряда ковед и гумон мекунам осонтаракай. ина марҳамат, тамошо кунед ҳамин чизе ки ҳозир дида истодаед, кадомеша ки ман ба навор гирифтагӣ ҳастам, доинган. ана ин замину шоколадновияй беҳад хушрӯ, барое ки ҳамин паплине ки замини шоколадновияй рости гап бисёртар дар вай мешава, дар паплинои туркӣ мешава. доингода камае ки мисол заминиш хеле коричневӣ боша. бинед, ҳамаи анамино сангои дождикдор, паплино доставка доранд. вотсапда нависед, мо худмон доставка мекунем. мисол ҳамун вае ки дар экран ҳаста, нархҳое ки ҳозир ман дар шумо гуфта истодаам ва шумо фаҳмонда истодаам, ҳамун доставкаам кардан, ҳамин нархҳо кати доставка мекунанд. касе ки опт мегира бо арзонтар мешава. хулас, марҳамат, тамошо кунед, кадомеш ки дар кор бошад, дар вотсапи мо нависед. вотсап ҳаста дар рӯи экран, чи дар русия ва чи дар дохили тоҷикистон мо доставка мекунем. боқӣ дӯстони азиз, умеддорам ки камакакам боша имни паплино ба шумо писанд омад. агар паплинои гулмайда хоҳед бо доинго, 2-3 рӯз пешина видеомона бо тамошо кунед, дар уҷа ҳастай. боқӣ саломат бошед. хайр.